проверкаи имеи телефонҳо мекунанд. Дар Русия ба хизмат даъват мекарданд, не ки ҳуҷҷат накарда бошӣ. Мебаранд хизмат ё ин ки не. барое ки ту ақли хуб надорӣ, мафкураи хуб надорӣ. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, оиди даъваткунӣ ба артиш дар Федератсияи Русия. Информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. аввалан дар ҳамин ҷо ба ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон як чиза тавсия метиҳем аз фурсат истифода бубаред. агар нафарҳое ки аз Федератсияи Русия ё аз ягон шаҳри дигар ба ҷумҳурии Тоҷикистон мебиёянд, бихоҳед фаҳмидан ки телефонҳои шуморо дар Тоҷикистон хомӯш мекунанд ё ин ки не, ё бихоҳед фаҳмидан ки нархи растамошкаи телефони шумо чанд сомон мешавад, дар ин ҳами рақамҳо WhatsApp да бинависонед, проверкаи имеи телефонҳо мекунад. ҷавоби аниқша барои шуморо мега. хоб акнун мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Владимир Путин, президенти Федератсияи Русия, фармонро дар бораи даъвати баҳории шаҳрвандони ин кишвар ба хидмати ҳарбӣ имзо кардааст. ин маърака аз 1 апрел то 15 июли имсол давом мекунад. қарор аст 150 000 ҷавонро ба артиш бибаранд. бар асари қоидаҳои нав аз 1 январи имсол шахсони аз 18 то 30 сола дар Русия ба хидмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. пештар шахсони то 27 соларо дар Русия ба хизмат даъват мекарданд ва тибқи тағйиротҳои нав айни ҳол синну соли даъватшавӣ ба хизмат дар Федератсияи Русия аз 18 солагӣ то 30 солагӣ муқаррар шудагиаст ва гуфта мешавад ки то 15 июл даъваткунӣ ба хизмат дар Россия давом мекунад ва қарор аст ки 150 000 нафар шаҳрванд ба хизмат сафарбар карда шавад. айни ҳол гуфта мешавад ки дар Федератсияи Русия тибқи тағйиротҳо дар қонуни хизмати ҳарбишон ҷаримашам боло бурдагӣ ҳастанд. яъне ҳар нафаре ки ба комиссарияти ҳарбӣ ворид намешавад, айни даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҷарима таъин мекунанд нисбати он нафар то 30 000 рубл. пештар ин ҷарима 3 000 рубл буд. хоб тамошобинони азизу гиромиқадр, ҳар нафаре ки шаҳрвандии Федератсияи Русияро дораву дар Россия зиндагонӣ мекунаву пас яъни регистратсия дора, яъне ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбии Русия барои он нафарам тааллуқ дора. мисол мегирем, агар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки рафта дар Русия қарор гирифтагиянд пас яъни регистратсия кардагиянд, ӯ касорам ба артиш даъват мекунанд ва дар ҳолате ки повистка равоншон мекунанд, аз сафар кардан ба артиш ё комиссариятҳои ҳарбӣ саркашӣ мекунанд, агар 30 000 рубл ӯ шаҳрванд ҷарима таъин карда мешавад. хоб акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки ҳастад ба саволот ҷавоб мегардонем. тамошобинои азизу гиромиқадр, як чизи муҳими дигарам барои шумо тавсия метиҳам. агар нафарҳое ки бихоҳед проверка кунед, оё регистратсияи шумо оригинал ҳастад дар Россия ё ин ки не, ё нафарҳое ки бихоҳед фаҳмидан ки выезди шумо ба Россияро кушода ё ки маҳкам, шуморам дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверкаи регистратсия мекунад ва проверкаи запретҳо мекунад. Шарафов нависондай: ассалому алайкум ака, агар яка писар бошӣ, не ки ҳуҷҷат накарда бошӣ, мебаранд хизмат ё ин ки не. вақте ки шуморо даъват мекунанд, баъд мерен хитона дар қайд мемонед. як каси дигар нависондай: салом акаи Сорбон, дар Россия мобилизатсия сар шудай аз 1 апрел. не, ин мобилизатсия нестай, ин даъваткунӣ ба хизмати ҳарбия. дар мавзӯи сар шудани мобилизатсия баъдан қарор мебарояд буд, официально эълон мешавад. боз як каси дигар нависонда ки ассалому алайкум бародари азиз, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шуда ё ин ки не. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бале даъваткунӣ ба хизмат сар шудагиаст. як кас нависонда ки таға барои права чахчах кун дар Россия. праваи Тоҷикистон қатъи кататсия карда намешавад дига дар Россия. ҳар касе ки агар мақсад вид на жительство надошта боша ё паспорти российский надошта боша, ӯ метавонад ки ба праваи тоҷикӣ бигарда. ҳар касе ки паспорт дора ва вид на жительство дора, бояд ки праваи российский ҳатман бигирад. як кас нависондаи: салом, фарзанде ки сардори хоҷагӣ ҳаст, ба хизмат мегиранд ё ин ки не. фарзанде ки сардори оила ба қайд гирифта шудагӣ боша, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошад. як каси дигар нависондаи ки бирен хизмат кунед то кая мегирезен,
бренд хизмат кунем ватанда. бале дуруст қайд кардаед. агар ки мо шумо ватани худмона ҳифз ва ҳимоят накунем, ягон миллати дигар омада намекунад ва дар ватани мо хизмат намекунад. ба ҳамин хотир бояд ҳамеша мо дар фикри ободӣ, дар фикри ҳимояи ватан ва дар фикри хизмати ватан бошем. як кас нависонда ассалому алайкум ака, як барномаи Россияро гӯш кардем. мега ба як патент дар ҳамаи шаҳр кор карда метавонӣ. рост боша ака? не, ин рост нестай, ин гап дурӯғ. ба як патент дар тамоми шаҳри Федератсияи Русия кор кардан номумкин аст ва иҷозат ҳам нестай. як каси дигар нависонда ассалому алайкум, як саволи мадад ҷавоб деҳ. чӣ ба видеоҳои дурӯғ мекунӣ? ҳамин информатсияро аз куҷо мегирӣ? барое ки ту ақли хуб надорӣ, мафкураи хуб надорӣ, ту дуруст гӯш намекунӣ ва дуруст намефаҳмӣ. ҳар як чизеро ки ман пешкаши мардум мекунам, даставернӣ ва информатсияҳои аниқи дақиқ мебошанд. хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Render Forest.